дар як паноҳгоҳ дар Санкт Петербург духтари 18-солаи тоҷик зиндагӣ дорад, ки аз хонаашон фирор кардааст, хабар медиҳад Радиои Озодӣ. Манижаи 18-сола духтари як оилаи муҳоҷири тоҷик дар Русия аст, ки мегӯянд зиндагии мустақилонаро интихоб кардааст. ӯ гуфт хонаводааш мехост ӯро маҷбуран ба шавҳар диҳанд. дар синни 18 кӯдак таваллуд кардан ин ваҳшат аст. дар Тоҷикистон дар соли аввали издивоҷ аз ту фарзанд талаб мекунанд. ҳолатҳое ҳам ҳаст, ки духтарон шавҳар мекунанд. волидон ва ҷомеа ба мард фишор меоранд, ки зани ту бемор асту безурриёт. дар ниҳоят ӯ аз занаш ҷудо мешавад, зани дуюм мегирад, то барояш фарзанд таваллуд кунад, нақл мекунад Манижа. Манижа мегӯяд, агар аз хона фирор намекард, ӯро ҳам чунин зиндагӣ интизор буд. ман чунин зиндагиро намехостам. мехостам кор кунам, худамро таъмин кунам ва муваффақ шавам. ман рассомиро дӯст медорам. мехоҳам навор бигирам, танзим кунам, бинанда ҷамъ кунам. ман мебинам, ки чӣ тавр одамон орзуву хостаҳояшонро амалӣ мекунанд. ин имконпазир аст ва ман ҳам ҳаминро мехоҳам. ҳамин орзуҳоям ҳам сабаб шуд, ки аз хона гурезам. 11 соли пеш хонаводаи Манижа бо умеди кору зиндагии беҳтар ба Русия омад. он замон Манижа 7 сол дошт. бо расидан ба синни 18 ӯ аз хона фирор кард. Манижа мегӯяд, зиндагӣ бо волидон барои ӯ сахту дилгиркунанда буд. ӯ наметавонист либоси дилхоҳашро бипӯшад, ба таҳсил ё кори дӯстдоштаи худро бикунад. ӯ намехост ҳиҷоб пӯшад ва бо марди ношиносе, ки падараш барояш интихоб карда буд, оиладор шавад. ӯ мехост таҳсил кунад, видеоблогер шавад ва расм кашад.